шумо ин чиза бояд ҳатман строго ба назар бигирен ва метавонам Сбербанк равам спорум каронама. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар бораи аз байн рафтани госуслугӣ суҳбат мекунем. Дар видео лайк гузорен, бо диққат тамошо кунед. касе ки мехоҳад бидона аз Россия депортатсия дора ё ки надора, номери WhatsApp мебурояд, бинависен, проверкаи запретҳо мекунад. мо ин чиза аз рӯи комментарияҳо ҷамъ кардем ва гуфтем ки як видео кунем то бифаҳмонем барои шумо. бисёри нафарҳо мегӯянд ки баъзе блогер видео кард ва гуфт ки ин ҳатмӣ шидагӣ нест, ё бисёри нафарҳо мегӯянд ки қарор буромад ин чиза бекор кардан, яъне госуслуги обязательный нестае ки шумо регистратсия кунед. ман аз ба ҷои худам гап мезанам ва фикри ақидаи худам гап мезанам. ҳар чизе ки қарорай, қонунай, фармонай официални мебурояд, ман видео мекунам, дар бораш гап мезанам ва ман ҳамин чиза ҳозир официални надидам дар ягон ҷо ки мисол гуфта бошанд госуслуги ба хоҳишай, агар бихоҳӣ мекунӣ, агар ки нахоҳӣ намекунӣ. тақрибан охирон информатсия дар ин бора як ҳафта пеш баромад ва дар ҳамун информатсияи охирон низ қайд шид ва огоҳ додан мардума ки шумо ин чиза бояд ҳатман строго ба назар бигирен ва пеш аз рафтанатон дар госуслуги рӯайдӣ дар приложение скачат карда хутона ба қайд мегирен, уҷада бо тариқи загран равон кардан дигар чизҳо. дар бораи оне ки дигар нафарҳо видео кардиянд ё дигар чизҳо, ман ягон чӣ гуфтанӣ нестам. касе ки видеоҳои моро тамошо мекунад, мо хостем ки як ҷавоб барои саволҳои шумо бигардонем ки ҳозираш информатсияи аниқ ва даставерни нест дар ин бора. мумкин ки шавад, мумкин ки нашавад. агар ки чизе бо даставерни информатсия шид, ҳаррӯза видеоҳои моро тамошо карда аз хабарҳои нав метавонем ки шумо огоҳ бишавед. камтар комментарияҳоро мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. касе ки бихоҳад границаи Қазоқистон перескат кунад, документҳошро аз сари нав кунад, номерҳо мебурояд занг занед, бачаҳо граница мебаранд. Макс нависонда: ин патент дар 100 сол крест намешавад. реклама кардесай. мо реклама накардем ва мо нагуфтем ки патент аз байн меравад. камтар калара шукор фармону ва гапҳои моро то'g'ri бифаҳмед. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, ман Золотая корона қарздорам. ман метавонам Сбербанк равам спорум каронама. илтимос мефаҳмондем. Золотая корона қарздор бошӣ, бо тариқи ҳамон приложение метавонӣ ки пардохт кардан мегирӣ. як нафари дигар нависонда: салом ака, ростае ки ба як патент метавонӣ дар любой шаҳри Москва кор кунӣ. патенти ман Москва областае, метавонам дар Москва кор кунам. дар любой шаҳри Москва не, дар любой шаҳри Россия мумкин те дар назар доштӣ? Не, дар любой шаҳри Россия иҷозат нестае. дар оянда иҷозат мешавад. моҳи сентябр дар ин бора тағйироту иловаҳо мешавад. мо дар ин масъала видео карда будем. як нафари дигар нависонда: салом, манро депорт карданд аз Русия акаҷон. ягон роҳаш нест ки депорт кушода шавад? не, ягон роҳ надорад депорт кушода кардан, то ҳамон вақте ки мақсад муҳлаташ ба охир нарасад. Ваҳидов нависонда: салом акаи Сорбон, кӯдаки 2 сола бо метристка Тоҷикистон рафтан метавонад ё ки загран кардан дар кор? фарқ надорад аз Тоҷикистон ба ягон ҷои дигар мерен ё аз ягон давлат ба ягон давлати дигар мерен, ин метристка ба кор намеояд. ҳатмӣ ва зарурияй доштани загран паспорт. Раҳимқулов нависонда: салом акаи Сорбон, баъди 1 июл Россия равем мешавад? бале, ҳама вақт кай хоҳем мешавад, лекин қонунӣ бидунем, мақсад 100% бошем бад бурем. як нафари дигар нависондае ки салом, загран паспорта продлит карда мешавад? яъне дар назар дошта бошӣ ки срокаш тамом мешавад ва туро аз сари нав муҳлатша дароз кунӣ? не, дароз намекунӣ, мераи загран паспорти нав мегирӣ ва муҳлати 10 солаи нав мегирӣ. як нафари дигар нависондае: ассалому алайкум, ай Золотая корона, қарздор бошӣ, мемонам граница рафта омадан. агар маблағи қарзат кам боша, бале, та сари вақт пардохт кардаеста бошӣ пагашениёта, граница гузаштан ба ягон ҷо рафтан барои ту мушкилӣ намешавад. лекин саркашӣ куниву қарзат калон боша, ин монеа шида метавонад ки тара запрет бикунанд, то ки аз ҳамон ҷо берун баромадан натавонӣ дигар. ин чизоро ҳам хуб ба назар бигирем барои ҳамин. зинда ва сарбаланд бошен. савол бошад бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com